ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. имрӯз 16 сентябри соли 2023 ва пешкаши шумо 10 хонаҳои фурӯшӣ мегарданд аз шаҳри Душанбе ва дигар минтақаҳо. Ва имрӯз пешкаши шумо мегардад хонае ки ба иҷора супурда мешавад дар шаҳри Душанбе бо нархи ҳамагӣ 800 сомонӣ моҳона. Инчунин ҳавли фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Исмоили Сомонӣ 2 хонага бо ремонт дар шаҳри Душанбе бо нархи 320 000 сомонӣ, 4 хонага дар Саховат, 2 хонага дар Испечак ва 2 хонага дар павороти аэропорти шаҳри Душанбе ва дигар хонаҳои фурӯшӣ хуб аз дигар минтақаҳо ҳам ҳаст. Аз ноҳияи Фархор, шаҳри Кӯлоб ва ноҳияи Данғара ҳаст. Барои ҳамин ҳатман навормона то охира тамошо кунед, то ки ягон хонаи хуб аз даст натиҳед, лайк монед ва дар каналмон обуна шавед, то ки аз наворҳои нави мо бохабар бошед. Ва дӯстони азиз, агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва ба шумо реклама дар кор аст, ба рақамҳои барои реклама 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки имо муроҷиат кунед. Бисёр бад гап намезанем, рафтем. участкаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Фархор, деҳаи Арча. Аз лаби роҳ 150 метр даруни қишлоқ, 8 сотиқ замин, 4 тарафи хона забор маҳкам, фундаменти хона рехтагӣ, 4 ҳуҷра, кухни, баня дар дохилаш. Документҳои хона камбудӣ надорад, мегӯяд соҳиби хона, ва нархаш бошад 80 000 сомонӣ. Барои харидорони аниқ савдо мешавад. Рақамҳо барои тамос дар рӯи экран, рақамҳои Россия WhatsApp доранд, рақамҳои Тоҷикистон рақамҳои дастӣ мебошанд. Аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. Ҳамагӣ 80 000 сомонӣ мебошад. Марҳамат дӯстони азиз, ва ин наворе ки дар рӯи экран мебинед ба мо соҳиби участка рӯй кардан мо бошад ускорид карда, каме ускорид карда дар навормон мондем. Агар хоҳед ҳамин видеоро ба ягон хел ускорена тамошо кунед, ба рақамҳои соҳиби хона муроҷиат кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб, маҳаллаи Гулҷаҳон. Доми 30 мебошад. Дар якум мошина ҷойгир аст хона. Дари мобайн бо ҳамаи таҷҳизоташ савдо мешавад. Срочна пул дар кора фурӯхта мешавад бо нархи 205 000 сомонӣ. 2 хонага мебошад дӯстони азиз, 35.4 метри квадратӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. Чӣ хеле ки мебинед хона таъмир дорад, боз такрор мекунем, бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. ва рақамҳои 985 14 12 20 WhatsApp доранд. Аз номи каналмон муроҷиат кунед дӯстони азиз. хонаи арзон 2 хонага бо нархи 205 000 сомонӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳмансур, дар кӯчаи Каратегинский, сеюм кӯчааш ҷойгир аст дӯстони азиз. ҳавли 6 сотиқ замин ва 3 дар хона дорад. Чӣ хеле ки мебинед даруни ҳавли, даруни хона таъмир дорад ва нархаш бошад 355 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. Аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед дӯстони гиромӣ. ва ин ҳавлия мо навори алоҳидаша дар каналмон дорем. ман ссилкаша дар комментария видео мемонам. ҳатман даромада тамошо кунед дӯстони азиз. ҳавли арзон дар шаҳри Душанбе. фурсатро аз даст надиҳед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Данғара, роҳи Гиҷовак, пеши мактаби Навда ҷойгир аст. Аз роҳи Калон 400 метр мебошад. масҷид, мактаб қариб аст. об дорад. 12 сотиқ замин, 2 дар хона, баня дарунда берун, фундамент аловхона рехтагиай. нархаш бошад 190 000 сомонӣ. боз савдо мешавад. ҳуҷҷатош 100%. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. рақамҳои Россия WhatsApp доранд. Аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Восе, дар ҷамоати Миралӣ Маҳмадалӣ, 11 сотиқ замин ва 2 дар хона дорад. баня дарунда, аловхона, анҷомхона, навес, оғул, 2 этаж, хеле мол, туалет, дарахтҳои хуб, чойлоби калон, ангурҳои хуб, об дорад. болои ида 3 дар хона, баня дарунда, кухни, фундамент рехтагӣ. дарун пуркадагиай.
айпеши масҷиди калон 500 метр мебошад. 11 сотиқ заминда. нархи ин ҳавлӣ 170 000 сомонӣ мебошад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. аз номи каналмон муроҷиат кунед дӯстони азиз. марҳамат. ҳавлие ки ба иҷора спорида мешавад дар шаҳри Душанбе. хона дар ҳазрати Мавлоно ҷойгир аст. деҳаи Гулистон. 2 дар хона ва 1 калидори калон дорад. об ва барқ ҳаст. термекс дорад. заминаш 18 сотиқ. 4 тараф забор, дарвоза дорад. хона таъмири соз дорад. барои зиндагӣ хуб аст. мегӯяд соҳиби хона зиёда аз 30 дарахти мевадиҳанда дорад ва ғайраҳо. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. рақамҳои Россия, WhatsApp, имо доранд. аз номи каналмон муроҷиат кунед дӯстони азиз. дар ноҳияи Шоҳ Мансур дохил аст чӣ хеле гуфтем ва ҳар моҳа пардохти иҷора пулиш ҳамагӣ 800 сомонӣ мебошад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. марҳамат дӯстони азиз. заминаш чӣ хеле ки мебинед калон аст. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Исмоили Сомонӣ, кӯчаи Зайнаб бибида ҷойгир аст. дуюм гузаргоҳ. аз роҳи калон ҳамагӣ 100 метр мебошад дӯстони азиз, яъне наздик ба роҳи калон аст. нархаш 850 000 сомонӣ бо муомила мекунем, мегӯяд соҳиби хона. документуш 100% ягон камбуд надорад. номерои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи каналмон муроҷиат кунед. 4 сотиқ замин ва 6 дар хона дорад. ҳавлӣ чӣ хеле ки мебинед таъмир дорад. аз номи канали Дом Тиҷей барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. 4 сотиқ замин ва 6 дар хона дар ноҳияи Исмоили Сомонӣ, шаҳри Душанбе, кӯчаи Зайнаб биби, ҳамагӣ 100 метр аз раҳи калон. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳ Мансур, духонага мебошад. бо масоҳати 35 метри квадратӣ дар 5 мошинаи бинои навастройка. хона таъмир дорад ва ҷойгир аст дар пеши бозори Ховарон, 7 километр. бо тамоми шароиташ кондитсионер, холодильник, стиралка, қолинҳояш, хулас ҳама нав, ягон кази накардагиай доми нав мебошад. срочно фурӯхта мешавад бо нархи 320 000 сомонӣ. марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар Саховат ҷойгир аст. 4 хонага мебошад бо масоҳати 71 метри квадратӣ дар 8 мошинаи бинои советӣ. хона таъмир дорад ва соҳибаш мегӯяд ки алиш ба ягон хонаи дигар ё мошин умуман қабул намекунем. танҳо фурӯхтан ва танҳо бо пули нақд фурӯхта мешавад дӯстони азиз. ва боз соҳибаш мегӯяд ки пешниҳодҳои мисли 550 560 000 сомонӣ рад карда мешаванд. хона дӯстони гиромӣ нархаш 590 000 сомонӣ мебошад. боз савдо мешавад. хона таъмир дорад. назди бозори Саховат ҷойгир аст. мактаби 24 дар наздикияш мебошад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. марҳамат. ин сехонага мебошад. сехонага ба 4 хонага табдил додагианд. 71 метри квадратӣ дар 8 мошина, бино аз 9 ошона иборат аст. марҳамат дӯстони азиз. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар Испечак ҷойгир аст. Испечак 1 духонага мебошад бо масоҳати 40 метри квадратӣ дар 5 мошинаи бинои навастройка. худи бино аз 6 ошона иборат аст. таъмири замонавӣ дорад, мегӯяд соҳибаш техпаспорт дорад. ориентир пушти тарабхонаи Шаҳриёр. Испечак 1. нархи хона бошад 400 000 сомонӣ, боз савдо мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар повороти аэропорт ҷойгир аст. ноҳияи Шоҳ Мансур, духонага мебошад бо масоҳати 59 метри квадратӣ дар 11 мошинаи бинои навастройка.
хона таъмир дорад. як хонага ба ду хонага табдил додагиам дӯстони азиз. Бино ду таълиф дорад, техпаспорт ҳаст ва дар бинои ширкати сохтмонии Сарманзил ҷойгир аст. Нархи хона 660 000 сомонӣ боз савдо мешавад. марҳамат ва ба ҳамин наворумон ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. То боздид барори кор. худо нигаҳбон.